Нархи нами хэтчбек 35 000 сомон, соли 1998. Ҳама каса, бародаро, бидурен, кадом намуди мошин дар корша, бинависен, оз нархоша пурсида мемонем. Нархи 35 000 сомон, соли 1998. Номерои телефонаш. Ҳаматон, бародаро, ҳаматон хуш омаден. Дар комментария нависонен, чӣ намуд мошине ки боша, нарх навоша мепурсем. Шерои нарх, ҳама каса хуш омаден. Ин мошинча ки боша, ака? Намедонам, дуруна пурсонам бачора. Я ки, ака, чанд сумай? Бародаро, Опел Астра Ҷи, 36 000 сомон. Солаш чанд, ака? Соли 1999, 36 000 сомон. Алейкум салом, брат, салом. Ай Татаристон, бародаро, ина соли 1999, 36 000 сомон, Опел Астра Ҷи, коробка передача, механик, номер надора. Хай, на, бародаро, мошин хела бо арзон шудага. Ин хеле ки десен, Тойота Версо нишон те, сечкавара бин, брат. Гап нест, шерои на, ҳамаро хонистам. Шевроле Круз, Мерседес простой, гап нест, акаҷон. На, Мерседес простой я ки боши, ака? Чанд сум, акаи? 28 000 сомон, бародаро. Соли чанд, ака? Соли 1994, 28 000 сомон, газ, бензин. На, бародаро, 94 сол, 24 000 сомон, газ, бензин. Ака, Кемри, гап нест. Опел Караван, инам Опел Караван. Аками, Опел хида чанд сомон ай? На, бародаро, 30 000 сомон. Одамое ки Опел Караван гуфтеса, ина 30 000 сомон. Соли чанд ай? Номерак надори охи, бародаро? На, 30 000 сомон. Аз беҳ ман хушам пурсим, ханде иса. Номер табугу, акаҷа, прямой эфиро хама тамошот кардеса. Не, 93 566. 93 566. 34 85. 34 85. 30 000 сомон. Соли чанд ай? 30 000, короче, 97. 30 000 сомон, солаш 97. Ина ҳар се на мошин, бародаро, ҳар се на мошин аймиёр. Нигоҳ бика, 18 ним. 30 000 сомон, на, Опел Караван. Бародаро, номрои шояд, номрои ҳар се мошинро гуфтад. На, Тойота Карола, американка, чанд сомон шуд, ака? Чанд хаша? На, бародаро, солаш 2006, 60 000 сомон савдош кардам уже. 60 000 сомон, бародаро, уже савдош карда, солаш 2006. Аҳа, мардум гурумбит када, бурра када, шайтонӣ када, савдо кесан. 60 000 сомон, солаш 2006, Астра Ҷи. Гап нест, ох, шерои нар, мошинои навак боша. Сози хуб, брат. Салом алейкум. Салом алейкум, ака. Мерседес, гап нест, шерои нар, Мерседес 1994, ду чор. Ба фикрам, ки дар бозор намеёбӣ. Мерси, ҳамротиви соз, шогирд. Тойота Версо нишон те, брат. Гап нест, бародаро, ҳамин гуфтагиотона кофтесам. Салом, ака, сози хуби. Нурмуҳаммад Назиров, алейкум салом, акаҷон. Ҳаматон хуш омаден. Шеро алло, дастгирӣ кунед, лайкура бизанед. Охи, лайкура бизанед, дига одамоам бидроя. Хоҳиш мекунем, бародарҷоно, лайкура бизанед. На, Опел Астра Ҷи, соли 1998. Ҳуҷи, чанд сомон шид? 35 та мегирам. 35 000 сомон. Бародаро, гуфтум, ки мошино гаррени арзон шудага. Ина 35 000 сомон, Опел Астра Ҷи, 1998. Газ, бензин. Бародаро, ҳама каса хоҳиш мекунем, лайкура бизанен, илтимос, шерои нар, илтимос, лайкура, бародарҷоно, илтимос, лайкура бизанен. Ака, ягон Мерседес камера кун, илтимос. Гап нест, салон сучка бин. Бародаро, ина сечка классик. Ака, сози хуби, чанд сомон шуди мошинча? 53 та. 53 000 сомон, бародаро, ина Мерседес сечка, коробка передача, механик. Моторш объем 2. Моторш объемный д, солш 97-м, бародаро, ина сечка. Номерои телефон удоф, ҳама номер телефон пурсид, бародаро, номерои телефонош. Газ евро 4. Э, ака, варақат гирехт. Газ евро 4. А бензин. Дед Юсупов, гап нест, ака, номер телефонта. Се та нол. Биёрш ҷа, биёрш камра. На, бародаро, 50 000 гуфти, ака? 53. 53 000, бародаро, хай, ман худам 50 та наметам. На, бародаро, соли 1997, 53 000 сомон, моторш д. Шерои нар, илтимос, лайкора бизанен. Бародарон, як тега Мерседес сечка Эсприт ҳар каравана гуфти гапо. Чанд сомон шид, акаи? 60 000 сомон, бачаё, ча, 60 000 сомон, шаш скорса, бародаро, 60 000 сомон. Моторш чанд, ака? Моторш ду се, компрессор, шаш скорса, пробегаш 365 000. Номро ту, ака? На, бародаро, дамое ки номер пурсе савдина, номрош. 60 000 сомон, солш 2000-ум, бо савдо меша. Мотор ду се, компрессор. Ака, мер сафед бигӣ, гап нест, шерои нар, ҳамаша мегирем. Инҷа кас гуфтавад, ки мошинои нав камера кунен. Бардоро, ҳаматон, илтимос, хоҳиш мекунем, лайкора бизанем, ки дигарро бидурояд, тамошо кунанд. Охи, чанд шид, ака, нархи? Бардоро, 125 000 сомон. Солаш чанд, ака? Солаш 2018, 125 000 сомон. Ина номерои телефон, хундаи Солярис, номерои телефонш, бардоро. Прямой эфира кам ма гуфти гапҳо, шерои нар тамошод ки са ягон майда зиқ наша. Оз як дақиқа камам, як нишонтон шербачо да. Шерои нар, ҳама касам лайкура буҷиқен. Не, ака омад, мошин шоз мерем, насиб камера мекунем. 125 000 сомон, 2018. Моторш чанд, акайра? Моторш як чори, шаш скорса, на коробка передач, механик. Шерои нар, мошинча ништ, як бад мешавад. Ассалому алейкум. Асраҷиё седан чанд сумай? Седано Асраҷиё, бародаро, 35 та, 33 та рехтагӣ, агар арзон шудага. На, бародаро, Мерседес сечка. Ира солаш чанд, ака? Соли 1998, классик, коробка передач, механика. Шерои нар, ду электропакет дора, люк надора, пробегаш 235 ҳазор. Дар така пӯш. На, бародаро, Мерседес сечка, солаш 98. На, одамое ки номер мепурсиден, номерои телефон. Чандаш гуфти, акамира? 65 000 сомон, бардоро, як сола ҳуҷҷат дора. Ҳаматон, бардоро, хоҳиш мекунем, лайкура буҷиқен. Шерои нар, ҳами лайк гуфтем, шерои нар, илтимос, издеваться накунем, хам лайкура буҷиқен. Баъд мега лайк гуфтам, эмри борони раби, на борони раби, шерои нар. Баъд ки лайк намега, худаи гуфти гапҳо даи ханем ки. На, бардоро, Мерседес сечка сафеди гуфтагитон. Дарш маҳкам буда. Чанд шид ака нархи? Чанд? Солиш чанда? Бародарҷоно, солиш 1995, 35 000 сомон. Коробка передача механик, 4 электропакет, 35 000 сомон, тонировка кардагӣ, солиш 1995. На шерои нар, 35 000 сомон барои шумо Мерседес сечка гуфтем, на Мерседес сечка. Ҷип Радо, Карадо. Ҷип шерои нар, ҳама каса илтимос, ҳама каса лайкура бизанед, охир дига одамоам бидроя тамошо кунанд. Дайву Нексик газ задагай. Соҳибаш агар боша, хуб аст. Соҳибаш. Ака, нархи чанд сум шид? Нархи ахиди чанд? 75 та? Солаш чанда? Бардоро, Мерседес сечка элегант 75 000 мега. На Мерседес чанд ништяги бада неки. Ништяги бада, рӯзи гап, 75 000 сом мега, соли 1998. 75 000 сомон, соли 1998, на элегант. Номрои телефонаш, одамое ки номер телефон фақат ҳақорат карда пурсидем, на номрои телефонаш. Мотор 1.8, механик ака? Коробка передача, шерои нар, механик, чор электропакет, пробег 639 000 кадагиай, люк надора. Мотор 1.8. Илтимос, бачако, ака, илтимос, элеганси 2000 раҳмат. Гап нест, акаҷон, гап нест. На бардоро, буя Мерседес сечкаи дига. Чанд шида ака нархи? Чанд сум? Солаш чанда? Бародарҷоно, классик 48 000 сомон, 98 тоза, 48 000 сомони. Ака гари нархи арзон гуфта. Мошино гуфтум ку, шерона гарин арзон шудагиай. Мошина арзон шуда, ина 48 000 сомон, 98 сол, классик. Номро чанд, ака? 989. 989. 04. 04. 04. 04. 84. 84. Мотор чанд, ака? Ура, 1.8. 1.8 механика, бардора, сумуш дакурай чил. Ой, ака, прямой эфир вақт рафт видео. 48 000 сомона, бардора, ягон агар штуряк бошад, 40 када мегираш. Мотор 1.8, мошинча 48 000 сомон, соли 1998. Toyota Verso нишон те, брат Хаҷибек, бин. Гап нест, акаҷоно, Карола бин. Гап нест, шерунар, ҳама каса ҳазор раҳмат барои лайкҳои мондагитон, ҳазор раҳмат барои поддержкотон. Дар комментҳо нависонед, видеоро поделиться кунед, ки мо дар ҳамин хинакӣ, гуфти гапҳо, не борон аби несуда камера кадесем. Шерунар, акаи, Опело айкияй чанд сомония нархушон? Бардоро, Опел Астра Ҷи 40 000 сомон, на иш 38 000 сомон, иш 38 000, бардоро, иш 40 000 сомон. Ҳардуш моторш простой. Солш чандай? Солш, бардоро, 1999. Мошинча нормально. Шерои нар, ҳаматон хоҳиш мекунам, лайкҳоро бизанен, акаҷоно, лайкҳоро бизанен. Мошинча, нами мошинча, бардоро, 40 000 сомон. Дурун берунаш, солш 1999, ду электропакет. Гуфти гапо, 514 000 пробег дора. 40 000 сомон, бардоро, мотор 1.6 простой, 40 000 сомон. 70 нафаре ки тамошо дорен, ҳаматон ҳазор раҳмат калон. Ҳаматон илтимос мекунем, хоҳиш мекунем, ки лайкҳоро биҷиқен. Широи алло, лайкҳоро илтимос фақат. Иш 38 000 сомон. Солаш чанд, акайра? Солаш 1998, 38 000 сомон. На бародарҷоно, нигоҳ кунед, 38 000 сомон, соли 1998. Газ бензине ки хеле бензини холӣ, мотори простой. Номерои телефона дар куҷо, ҳоҷӣ? Номерои телефонаш 906 50 22 чанд? 50 22 35. Басем, хай. Не, бардора, 38 ҳазор сомон иш, 40 ҳазор сомон уш. Салом алейкум. Чанд сомон шид, акай, мошин? 43 ҳазор сомон. Солаш чанда, бародаро? 43 ҳазор сомон, солаш 1997, мотор 2.8, газ, бензин, БМВ чай ништияги. Бада, ба хотири ҳами одамое ки валечи ки БМВ, илтимос, ба хотири ҳами, бародаро, лайк бизане, шерои нар, ба хотири ҳам БМВ ча лайк хоҳиш мекунем, акаҷоно. И боронира бинен, шерои Аллоҳ. Шумо чӣ хел тоҷикен, ки тоҷик хитон дар ҳами борони поддержка намекунен? Шербачаҳо, мужико, родной, бизанен лайкора. На, бародарҷоно, салонаш гизалаги бадай. Номеро телефонаш ҳозир ишон метон, номеро телефоншон. Шерои нара, ҳаматон хоҳиш мекунем, лайкора, илтимос, илтимос, шерои на, лайкора бизанем, худ намо бидора бисёртар тамошо кунем, мо ҳам як кайф кунем. Охир мефирмон. Номеро телефонаш 935 00 66 99, мотор 2.8, соли 1997. Сечка нишон, браҷон. Кароматло кантр қафо ку, я 15 та сечка камера каишондагим. Ина Опел бечка, соҳибш несайра, бардоро, соҳибш навдай. Ҳай, чӣ кор кунем, соҳибш нест. Худо ҷоша ҷаннат кунам. Шерои нар, ҳаматон хуш омаден, акаҷону бародарҷону, ҳаматон хуш омаден. Илтимос мекунам, ки лайкора фақат, илтимос, шерои нар, илтимос, ки илтимос, илтимос, фақат лайкора бизанем. Абача, мерсои зайчика бин, бародарҷон. Имрӯз шанбе, охоли зайчико хат нестай. Мерседес класс 2.8, сол 2007. Чанд сум шидака нархиш, бародаро? 95 ҳазор сомон. Авангард, солаш 2008. На, номерои телефонаш 000 09 09 70, мотор 2.8, солаш 2007, документ, тонировка, ҳуҷҷат, ҳама чиз қоидавӣ. Илтимос мекунем, шербачаҳо, лайко, фақат лайкора бизанем. Документош яксолая 20 рӯз, бародаро, нав шиданша. Авангарда главный, шербачаҳо, Авангарда бифаҳмем, ки Авангард мекиша любой навон мошина. 2.8, шерои Алло. Хай, гуфти гапу, ранги ҳар вақта дисти мо шох шидаги, ях кардагай. Хоҳиш мекунем, лайко. Ин 99 бошон. Арзо Лада 099, солаш чанд, акаҷон? Солаш 2003. Нархиш чанд сумай? Нархиш 15 ҳазор сомон. Газ, бензина чӣ хеле, ака? Бензини холи 15 ҳазор сомон, 2003. На, шербачаҳо, ҳама каса нигоҳ кунен. Гуфти гапо, ҳар шугунаи худо мо кемри дорем, мекунем. Мардако 090 дорам, бо акаҷон мегем, ҳурмат мекунем. 15 ҳазор сомон, солаш 2003. Ноз номро телефоншам мегирем, ки шумо суҳбат барои телефон номро ҳақорат кардем. Номро чанд, акаҷон? Номрод? 93. 93. 993. 993. 4 та 1. 4 та 1. Опел Астра Ҷи Караван, аниқ солаш 98, 99. Чанд сум шид, ака? 45 ҳазор сомон. Я одами хиг дай намешид, яъне ай уз гуфтадем, бе мошин та камера кунем, намонда. Худозада, 45 ҳазор сомон мошинаш 30 сумда намеарза. Афша қати мошинет. Модаро, Опел Хаҷбек, шерои на, илтимос, лайкора бизанен. Акаҷони, мошин чанд сомон шид? 34 ҳазор сомон, бародаро. Ба ма пробег чанд тай? Пробег 681 ҳазор сомон. Э, э, бля, даи хизмати ман хма гум кам. Бародаро, 34 000 сомон Опел Хэтчбек. Хай, не, не, Опелча ништяк бадай. Чиста барам сағирачое ки чанд сум шид, акаҷони, мошина? 32, ака, бо савдо мешавад. Солш чанда? 97, ака. Солш 1997, 32 000 сомон. Солш 1997. Шерои нар, ҳама каса дар эфир сабр мекунем. Лайкура, илтимос, акаҷони ма, лайкура бизанен. Охи ҷоном дар ҷонтон, шерои нар, лайкура бизанен. 32 000 сомон. Номрои телефонаш, бародаро, номрои телефонаш. Не, одамое ки фақат аққурат мекунем барои не телефон, на номрои телефонаш. Шерои нар, ҳаматон хуш омаден, ҳаматон ассалому алайкум. Як хоҳиш, лайкора бизанен. Мошинчара нигоҳ кунед, чӣ қадр ништияги бад хелаби. Ҳаматон, акаҷоно, лайкора илтимос мекунем. Каролара бин, Карола боша, гап нест, акай нози. Карола мебинем, Карола боша, Карола. Волга набини, лайк нест, акаҷон, Волга нест охи. Ба худо, шумо чӣ хеле ҳамватан, шумо чӣ хеле родной ман, братои тоҷикоен, кам як дами ханики лайка намемонен. Э, шерои нар, илтимос мекунем, бародарҷоно, илтимос, ай ҳаматон хоҳиш ки лайкҳоро бизанен. Шербачаҳо, лайкҳоро бизанен. Нигоҳ кунед, даи боронӣ, даи ханики мо барои чӣ ҷа меҳнат кардесем. Илтимос, шерои алло, лайкҳоро бизанен. Боз ман бо разбор кардан нархи мошина мепурсем. Хай, лоира бинен, охи, ин лоира бинен. Ҳама дар тай навесай, ман дар тай борон барои шумо истодагием. Ман хоҳиш мекунам, лайкҳоро бизанен аз шумо. На вагон, моторш инжектор, солаш 2006, нархиш рӯи миллион ай. Чанд сума, якай, мошин? 60 000 сомон, 60 000 сомон мега. Солаш 2006, мотор инжектор, вагона мега. Номери телефонаш 901 06 04 02. Кемри д, гап нест, Кемри д боша, ина Кемри д. Пробегаш 179 ҳазор. Акаҷоно, 200 нафарен. Шерои алло, бародарои ман, бачаҳо, ча, ҳаматон хуш омаден. Илтимос, ман ҳама шумо илтимос мекунем ки барои ман лайкҳоро дареғ надорен, лайкҳоро бизанен, лайкҳоро. И боронира бинен, шумо дилтон намесӯзад, ҳамватан яхтон дар ин борони азоб каша, шуморо лайка назанен? Ассалому алайкум. Чанд сомон шид, акай, мошин? 115 000 сомон, 115 000 сомон. Тойота Кемри д гибрид. И чӣ бош, куҷо боша? Не, бародаро, 115 000 сомон. Мо бо мепурсем хуштар дар бораш. Солаш чанде, ака? Солаш 2010, ячи 11 мега. Мотораш чанде? Мотораш чанде? Моторш ду чор. Мотораш ду чор. Куҷои апа? Американка, шеронар, американка. Номери телефон, ака? Гибрид. Номери телефонат? 118 76. Номери 918 76 19 98. 76 19 98. 2011, гибрид, мотор ду чор. Гаришам. Ина бо американка 2010, моторш 2,5. Номро 555 56 00 29. Чанд сумай? 110. Иш 110 ҳазор. Шерои на, 220 нафаре ки тамошо кардесен, ай ҳаматон хоҳиш мекунем, лайкҳоро биҷиқен. Ин боронира би, она шовара дар борони, акай анибе пузури зиёд. На, бародаро, 110 ҳазор сомон. Скаменкош латага, коробка передача, ранг ҳамавақта, автоматика, солш 2010, американка, чор электропакет. Бародарҷоно, ҳаматон хоҳиш мекунем, лайкҳоро биҷиқен. Одамое ки Старекс гуфтем, Портер гуфтем, о наз пеш Старексо мерем. Ҳоҷӣ, мошин чанд сомон шид? Чанд сум шид? 38 000 сомон бардоро. Опел Караван, на бардоро, Опел Караван солиш чандай? Солиш 97-м сол. Худо бигирад ҳамин ҷокера. Номро чанд, ака? О, 935 23 23 83. На бардоро, нақша 38 гуфтиян, 38 000 сомон, соли 1997, документ дора. Раҳмат, бро, версо, версо. Гап неста, шерои на, ҳаматона ҳазор раҳмат калом мегем. Мерем ина ба ҳаму пеши Сарексо, Портеро, Тангено, грузовико, шерои нар. Бародаро, нигоҳ кунед шумои лои чала. Ма шерои нар, ҳаматон салом алейкум, ҳаматон хоҳиш мекунем, лайкура бизанен. Чанд сомон шид, акай, мошин? Якия? 48 000 сомон. 48 000 сомон. Соли чандай? Эй, соли чандай? Солиш 2001. Солиш 2001, 48 000 сомон. Гуфти гапҳо, даҳаи ноҳияи тори к гаштаги мошин пол рехтаги. Патинкои ранги калуш шида. Нур Маҳмад, бале, акаҷон, рост мегӯй. И дуруни лои чалда мо ура када рафтесем. Ҳамаш ба хотири шумо, яки ҳами шероин Аллоҳ, шумо лайкура бизанен. На танген яке пайдо шуди патам. Чанд сум, акаи? 25 000 сомон. Солаш чанда? Чанд? 25 000 сомон, солаш 2008. 25 000 сомон, солаш 2008. Номрод ку? На, номрош. Номрош 901 44 51 00. 25 000 сомон, солаш 2008. Бо гав мезанад. Чӣ хеле гав мезани, ака? Одамое ки Портер гуфте сабдем, бардоро, ина пешои Портерам рафтесем. Ай ҳаматон, акаҷоно, хоҳиш мекунам, лайкора дареғ надорен. Охе, шерои Аллоҳ, лайкора. Бобои оҷӣ, чанд сомон шид? 60 солш. Бардаҷоно, солш 2001. Одамое ки Портер гуфта, ина 60 000 сомон, солш 2001. Ҳаматон ҳазор раҳмат калом мегӯм, ки 188 лайк заден. Номрош 907 96 55 43. Бачаҳои ғариб, дар ки ягон гап надорӣ? Не, бародарҷоно, солш 2001. Бо чӣ гап шавад? Каси тамом дора, лайк намемонад. Зафар тиҷи, лайк задам, талхаш кафид. Ҳазор раҳмат, акаҷони ма, шерои Аллоҳ, ҳаматона ҳазор раҳмат мегӯм, бародаро, ки лайкҳоро дареғ надошта задесен. Худованд нигаҳбонтон боша. Гуфти гапҳо, мо ҳамвақт дар ҳамин хинакӣ на барои шумо дар мошинбозор эфир кардесем. Насиб, пага ҳам бо эфир мекунем. Худохоҳ, ҳамаш тенҷ мегзарад. Солаш 2009, вагон ништяки батофсай. Чанд сум, ака? 85 000 савдо мешавад. 85 000 сомон бо савдо мешавад. На, бардаҷоно, Портеро ҳамаш ҳаста дамҷаи. На, Портеро мо мерем. Астраҷи чандака? Бародарое ки Опел Астраҷи фурӯхтесен, Астраҷиё нархош гарани хамидагиай, барое ки мардум Россия рафта натонистесай, уже қин шидеса, ҳама мардум мошинора фурӯхтеса. Шерои нар, мардум мошиноша бисёр бад фурӯхтеса, ки гуфти гапҳо, то як раҳ ҳуштан аз зиндагӣ бигзара гуфта. Нархҳои Опело Астраҷи 35-та, 33-та, 38-та. Хай, бо савдо мекунам, савдош мекардаги, то чанд қарафро савдош мекунам. На, ба хундаи Сталекс мебинем барои шумо, шерои нар. Музика табик шака. Охи, чанд сум шид? 45 تا. 45 000 сомон нега. Бародарҷону, чанд сум, ака, савдо мешинекунӣ? Ҳафт савдо мекунем. Чанд сум? Унам ҷа бача нест. Ин акаҷоно, нема, акаи ман мега, ки 45 000 сомон. Сол чанд, акаҷон? 2000. Солаш 2001, шерои нар. Солаш 2001, 45 000 сомон. Ака, ака, кай 20 000 шид Опел, мара бугу. Юсуф дев, гап нест. Газел нишонте, шерои ало. Нигоҳ кунед инҷа газел. Газел, газел, газел. На бардаҷоно, гап дар замин намемонем. Газел. Ё аки боша, ака. Шерои нар, соҳиб надоранд ё. Неки номро телефоншон ҳаст, айна. Номро телефоншон газела. 906 10 61 61. На бо як газелчаи дига. 211 нафаре ки тамошо дорен, шерои аллоҳ, ҳаматон хуш омаден. Акаҷоно, барои дастгирӣ кардан нами фақат шумо я лайк кардан, хеле просто лайка биҷиқен, портра бин, илтимос. Портра дидесам ку, шери аллоҳ. Бародарҷоно, одамое ки надорам мегӯен, ай аввал бимонен, бисёр мошинаро камера кардагием, рости гап, ака ҷарам хунуки, баъд аморам бифаҳмен. На портер боша, ози портер иншолло бо. Ягон гап дори, ака, бачаҳои Москвада? Чун Москвада мегум, нағз кор кунед, биянам, хеле бигиред, ватан овод. Ина бардорон, нигоҳ кунед, ки ҳама дар фикри шумо ис. Нигоҳ како, ака, ҳурмат карда гап за қадшон. Гап занест, ма ба Ҳеч ака ҳеч ко намекунад. чӣ гап занем охи ҳамин? Гап зохан, бачаҳои ғариба чӣ мегӯй? Бачаҳои мегум, Парвардигор барори кор шуд, тиям кушои шукуру нағз меҳнат кунанд, бераҳагардӣ накунанд, намозошонам бихонанд, Аллоҳу акбар, меҳнат кунем. Омин. На ҳазор ама дами ака ки гуфт гапо, ҳама дар фикри шумо, бачаҳои ғариб. Хай, ака, ба хотири ман лайк намондем, ба хотири ҳам ака, илтимос, лайк монем, лайк монем. Дига чанд сум шид, акай, мошин? 90 000 сомон, бардоро, солаш 2008, вагон портер чанда? Портер д, бародаро, 90 000 сомон. Шеро алло, ҳама каса хоҳиш мекунем, лайкҳоро бизанем. Портер душак шидаед айҷа. Бародаро, гуфтем кунем 90 000, 80 000 я портеро. Илтимос, сабр кунем, ози пеши Мерседес, любой намуд мошина мерем, мо нотарсида камера мекунем, бародарои. Бозир бозор ранги бозори хима, любой шафора, любой хел камера мекунам. Акаҷон, ин мошин чанд сомон шид? 65 000 сомон, шеро алло, яксола, ҳуҷҷат, 65 000 сомон. Бародарҷонон, 65 000 сомон, яксола, ҳуҷҷат, портер як, 2008, вагон. На номро телефон 904 49 61 30, литсензия қатъи, шерои на, литсензия қатъи. Ҳаматон ман илтимос мекунам, хоҳиш мекунам, ки дар ҳамин боронӣ, гуфти гапҳо, поддержка фақат. На ҳазор ама дар ҳаматон, ки 222 нафар, гуфти гапҳо, ҳамватанҳо ҳастен, ки поддержка кардесен. Худованд нигаҳбон тамоша. Шери алло, мерем дарчи дига пеши мошино. Гап нест, ака, хундай туқсон тамом, бардоро, мерем пеши ӯ мошино. Не ки ман шумо боз ҳам такрор ба такрор мекунам, ки лайкура бизанен, дига одамо бидроя тамошо кунад прямой эфира. Дастгири шумо, шерои аллоҳ, ҳамин қадара, ки фақат лайк. Дастам ях кардаса. Хай, шумо ҳамин лоя бинед, мо дар ҳамин лои омада камера кардесем, не ки шумо як лайка намеҷиқе, не, бачако. Мошинои тай навис, бардоро, ҳамаш қимат қимата. Мо ба ҳамин хотир айхчонам безорем, ай нархошонам безорем, боз соҳибошонам ноз мекунад, ки хешам. Ака, нархи 04 014, ака, лам Лада Заяц, бародар, Ланд Крузер 105, камера Опел Зефира бин. Гап нест, шерои нар, шумо дами боронӣ. Бародаро, шумо дар борони ки фақат чикор кардан накура, як дунаи лайк бизанен. Ман қатил любоиш мерам, разбор мекунем, спори мекунем, гуфт гапо ҳамаша камера мекунем, дар шумо ишон метам. Аз шумо хоҳиш мекунем, лайкура дар рех надорем, 300 та лайк кунен. 127 нафарен, шури алло, илтимос, лайкура биҷиқен, илтимос. Ина Toyota Camry 2, Toyota Camry 2, американка, мотор 2.5. Чанд сум шид, акай, мошин? 80, ака. 80 000 сомон? Чӣ бе қарзона? Растамочка надора чӣ? Растаможка дора, документ надора. Растамочка, тонировкаш? Бародаро, американка. Ан, бародаро, Дубай, 80 000 сомон нега, растамочка кадагӣ будай. 80 000 сомон, ширина. 80 000 сомон, Дубай, моторш 2.5 гуфт, фикрам. 2.4 гуфти, тағоӣ? Тонировка, документ, ягон чи надора, не ки фикри мошин гарен ягон дард дора. Бема ягон ҷой соз бурам, дафт кардам дуруна. Бовар кунед, қариб па тахтаи чишме задакам, қаршам канда. Ай, заряди ма кам монда. Ма ба меди портеро ай ҳама чӣ мо неку. Шербачаҳо, хоҳиш, охи, лайкура бизанен. На Toyota Camry 2, американка, 2009, мотор 2.4, 906 44 11 44. 183 та лайк будин, дарош маҳкама. Ораҷоно, американка 2009, моторш 2.5 эсе. 906 44 11 44. На бояд Toyota Camry D дига, ҳамаша мепурсем. Ша чанд сум шид, акаҷон, нархиш? 85 000 сомон, бардоро. Солушанд, ака, куҷой? Дубай, 85 000 сомон, 2008, Дубай. Шери алло, 85 000 сомон, 2008, Дубай, мотор ранги ҳар вақта 2.4. Номро така, номро чандай? Номро чанд, ака, номро? 939. Номрош, бародаро, 939 50 56 56 2 0. 2 0. Ҳазор омад, акаҷон, боз савдо мешад. Шеро, на, на, як сола ҳуҷҷат, акалай. Шеро, на, комментария бисёра, баъд рӯи экран пари о ғиҷ ғиҷи ов шидагай. Комментария бихафан, телефон мечаспа, ака, маҷбур накади бира. Шеро, нар, маҷбур карда камера мекунем мо, гуфт гапҳои ҳамин хела кор қинай. Мерседес сечка классик, мотор 1.8, номро 905 03 09 08. Классик чанд, ака, нархиш? 55. 55 000 сомон, бардоро. Салонаш кожаный, коробка передача, механик, 451 ҳазор пробеги мошини дора, моторш д. Бо чия камера кунем? Карола яга нишон де, гап неста, шер на, на Мерседес чанд шид, акаҷон, нархи мошин? 1.10, боз савдо мешавад. Чанд? 110 000 сомон, бардоро. Коробка передачаш автоматай, салонш кожаный, мотор 2.8, вагон автомат, сол 2008, объёмный мотор, номраш 000 30 01 00, 110 000 сомон. Гап неста, бардаҷоно, ҳамаша замин то зада телефон мурдана дар иншолло. Бародаро, и боронира бинед, ҳама дар пеши мошинош неста ҳечка. Я шумо, ака, шерои нар. Бародаро, пага бо прямой эфир мекунам, насиб бошад. Ҳозир ман ҳама шумо илтимос мекунам, хоҳиш мекунам, ки яктай лайка просто, акаҷоно, яктай лайка, илтимос, якдона лайка бизанен. Заряд телефон мумкин камтар пас бимран, ки иншоалло бо пага прямой эфир мебурам. Мерседес ҳечка Эсприт чанд сум шид, ака? 47 сомон, бародаро. Эсприт солш чанд, ака? Солш 97. Номерои телефонаш 907 00 79 07. Карола чандаи? Карола чанда, акаи? Карола ду, бародаро, документ уҷа дора. Карока передачаш автомата. Чанд сум, ака, нархш? 77 ҳазор, бародаро. Фул ай мега, фул, фул мега, яки ӯ мега. Мотори 1,6. Номерои телефонат чанда, ака? Номерои телефонат? Номер телефоном 93 93 93 198 198 06 46. 06 46. Телефони боварӣ. Телефони 03, телефони боварӣ надора бу якҷо. На, бародаро, Опел Караван соли 1996, 981 08 50 24, регионш Ваҳдат. Бачаи Ваҳдат, хуш омед. Чанд сум шид, ака? 30 гуфтесем, ака, савдо мешавад. 30 ҳазор мега, бо савдо мешавад. Соли 1995, 30 ҳазор сомон, бародаро.